дар интиҳои барнома сюжаи омоданомудаи ҳамкорамон ҷамила носироваро доир ба методикаи нави забономӯзӣ бо истифода аз барномаи ванбук пешниҳоди шумо мегардонем. ҳамкори мо бо намояндаи ин ширкат суҳбат намуда доир ба усулҳои омӯзиши забонҳои хориҷӣ, махсусан забонҳои русиву англисиро бо истифода аз ин барнома пурсон шудам. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба фишурдаи ин суҳбат. ассалому алайкум бинандагон. яке аз муаммоҳое ки бештари одамон имрӯз доранд ин надонистани забонҳои хориҷӣ аст. бисёр ҷавонон вақти худро сарф мекунанд, ба ҷойҳои гуногун мераванд барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ, вале натиҷаи хуб гирифта наметавонанд ва ба кори дилхоҳашон ворид шуда наметавонанд. аммо акнун чунин мушкилӣ дигар дида намешавад, чунки методикаи нав дар асоси технологияи таълимии амрико сохта шудааст. ин методика дар давлатҳои осиёи миёна ва аврупо санҷиш гузаронда шудааст ва акнун дар тоҷикистон низ ҳаст. бо воситаи ин методика танҳо бо воситаи гӯш кардани аудиокурс шумо дар давоми 6 моҳ метавонед забонҳои русӣ ва англисиро дилхоҳ вақт ва дар дилхоҳ ҷо аз худ намоед. айни ҳол мо метавонем бо менеҷери ин ширкат суҳбат кунем ва маълумоти бештар гирем. салому алайкум Сироҷиддин. Ассалому алайкум. Дар бораи ширкати ванбук каме маълумот медодед. Бо воситаи ин методика чӣ тавон метавонад забони хориҷиро омӯхт? Ин методикаи омӯзиши забон дар асоси технологияи таълимии амрико сохта шудааст. Ширкати ванбук ба фарҳанги Тоҷикистон мувофиқ карда омӯзонидани забонро бо ин методика ба роҳ монд. ҳамватанони мо бо воситаи аудиокурсҳои ванбук забонҳои англисӣ ва русиро фақат гӯш карда омӯхта метавонанд. бо ин методика аз 10 сола сар карда ва ҳама он шахсоне ки хоҳиши омӯхтани забонро доранд метавонанд омӯзанд. дониши ибтидоӣ талаб карда намешавад ва ҳатто он шахсоне ки тамоман забонро намедонанд онҳо низ омӯхта метавонанд. ин усули нави омӯзиши забон солҳои дароз аст ки дар давлатҳои ҳамсоя Узбекистон, Хитой, Русия ва Амрико истифода мешавад ва аз санҷиш гузашта омадааст. акнун ҳамватанони мо низ бо аз истифодаи ин методика забонҳои англисӣ ва русиро бемалол дар 6 моҳ омӯхта озод гап зада метавонанд. хуб, тартиби омӯхтан аз ин методика чӣ гуна аст? аудиокурсҳои ванбук дастури озод аст, яъне муаллим лозим намешавад. дар китоб омӯзиши забон кадом рӯз чӣ бояд шунавад ҳамаш амиқ нишон дода шудааст. як комплекти аудиокурсҳои ванбук мана ин хел китоб ки дар ин курси 6 моҳаи пура ҷойгир аст ва ин хел диск дар ин аудиодарсии 6 моҳаи пура ҷойгир карда шудааст. омӯзанда фақат ҳамин аудиоро гӯш карда аз китоб пайгирӣ кунад кифоя аст. яъне дар китоб чӣ хел навишта шудааст ва тарҷумаашро низ дида меомӯзад. аз аудио бошад чӣ гуна талаффуз карданашро гӯш карда омӯхта метавонад. дарсиҳо аз тарафи худи амрикоиҳо ва русҳо сохта шудааст. ин ба омӯзанда мукаммал ва дуруст омӯхтанашонро таъмин мекунад. хуб, ташаккур. ҳамватанони мо чӣ гуна метавонанд ин аудиокурсро супориш диҳанд ва ё ин ки маълумоти бештар гиранд? барои аудиокурсҳои ванбук тавассути Google, Яндекс ё ин ки Chrome дар вебсайтаи расмии мо cw.vanbook.tg ном ва рақамҳои телефонашонро мемонанд. мутахассисони ширкат дар тамос шуда маълумоти пурра медиҳанд ва мо аудиокурсҳои ванбукро ба тамоми ҷои Тоҷикистон бурда мерасонем. бурда расонидан комилан ройгон аст. хотиррасон мекунем ки ширкати ванбук ба муносибати рӯзи ҷавонон 50% тахфиф эълон кардааст ва муддати тахфиф маҳдуд карда шудааст. шитобед, худи ҳозир фармоиш диҳед. барои гирифтани маълумоти бештар ё ин ки фармоиш додан ба воситаи Google, Яндекс ё Chrome ба вебсайфаи cw.vanbook.tg медароед, ном ва рақами телефонатонро мемонед. бо шумо мутахассисони ширкат тамос гирифта маълумоти пурра медиҳанд. бо ванбук забонҳоро ҳамагӣ дар 6 моҳ омӯхта озод гап занед.